ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои наву нав рӯӣ карданд, ки мо қабул карда ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, бара ман сурат маълумотша дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунен. мо дар видеои оянда фурӯш дар реклама мегузорем. ин номерои ватсапи мои, чизе ки барои фурӯшӣ бошад, сурат маълумотшо рӯй кунем, мо фурӯш дар рекламада мегузорем. хоб дӯстон, дар имза навод чи хона, чи замин, чи квартира қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. хоб хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи ноҳияи Фархор Срочна, ҳастанд великои фурӯшӣ Срочна, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Файзобод Срочна, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Турсунзода, шаҳри Душанбе, территорияи шаҳри Нав, шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бухтар, территорияи Ёгон ва квартираҳои фурӯшам аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Турсунзода ва шаҳри Бухтарам ҳастанд. нархҳо сар мешаванд ай 40,000 сомон то нархҳои болоша ҳастанд. кадоми чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан дӯстони азиз дошта бошад, сурат маълумотшо дар рақамҳои ватсап рӯй кунем, реклама мекунем. курси имрӯза 115 сомону 70 дирам. мо бошад навор расад мекунем, марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба кадом компания муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метаҳем грузоперевозка акаи Нозима. ин ака уже чанд сола таҷрибаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул карда ба самти Тоҷикистон мебиёранд. агар борои шумо 800 кило боло бошад, худашон омада аям ҷои зистон, аям ҷои истиқомату худашон омада мегиранд. дӯстони азиз, боро тақсим мешаванд тарафҳои Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Бухтар, Калхозобод, Хумсангир, обшин тарафҳои мисол шаҳри Нав, нами Холчи, Кулобу, Московский, Регар, шаҳри Нав, ин тарафҳо Файзобод, ҳамин тарафҳо мақсад ки борора меоранд. агар ягон ноҳия, ягон шаҳре ки шумо зист кунед, агар ман номбар накарда бошам, бо шумо занг зада аямин рақамҳо пурсед ки куҷо бо доставка мекунанд. обшин пашти ҳамин қариб ҳамае ки ҳамин ноҳияи Тоҷикистон қариб ки мекунанд. тарафҳои хатлон ба ҳама дӯстони азиз ва айдига компаниҳо ягон сомони бо камтар, ягон рубл арзонтар бора қабул мекунанд. метавонед ки шумо айноми канали мо гап занед. ҳарчораш кор мекунам марама. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар деҳаи Қизилсув. дӯстон азиз, 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ аст ки бо об свет таъмин аст. 8 сотиқ замин, ду хона кардагӣ дӯстони азиз, хонаҳо дӯстони якташ баня дорад дӯстони азиз ва яктага кашари 30 метра дорад, яъне ки мисли фермачаворӣ, мисли оғулам мегӯянд, кашари 30 метра дӯстони азиз, мақсад 30 метра бараш 6 дӯстони азиз. яктага бочкаи 5 тонага барои 5 тонага дорад дӯстони азиз, паҳми калон ва наздикии бозор, мактаб, масҷидам дар наздикиша. гирди хона маҳкам. инам хеле видео доштае, бо тамошо кунен, дига маълумотша бо аниқ карда гирен. хона нархи арзон кати срочна фурӯшӣ, ҳамагӣ 140,000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. 140,000 сомонӣ омада мега бидем махбутон шуд, арзон мекунем. дӯстон аз ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳиб шуни рақамҳо ҳам кор мекунанд ва рақамҳошон ватсап ҳам доранд. оиди хона ягон маълумот хоҳед, агар марамад назанг зад ҷои беҳтарин мактаб бозор наздик дай дар деҳаи Фархор, ноҳияи Фархор, деҳаи Қизилсув. як бор дига бо маълумоти пурра аниқша аз рақамҳо поёмда гирем. мегзарем ба дим великои фурӯшӣ. дӯстон аз великои фурӯшӣ ҳастае ки бо доставкаш кати ва бо нархҳои арзон ва великои корейский беу сайзяной зур. ай размерои майда дӯстон то размерои болоша ҳаста. ин великора хай дастрошна мақсад ба як кас рӯй кард барои реклама кардам. мо дар видеои хонаҳо мондем. ай касоне ки мехоҳанд барои фарзандошона гиранд, барои худашона. дӯстон аз ин великои мақсад ки китайский нестанд, великои корейскиян, беуа яъне ки сайзянои зура. нархҳошон ҳар гуна ҳастанд. ай нархҳои мақсад дастрас то зуроша ҳастанд. бо размерои майдашам дӯстон ҳастанд. доставка ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон дорад. адресшон шаҳри Душанбе 7 километр. ин ҳамин рақамҳо мегафоншон кор мекард, рақамҳошон ватсап, имо, телеграм доранд. касоне ки велик бисёр суроғ мекардед, на велико ҳар гуна ва чандтае ки дар кор ҳастае ҳамин ака дорад. бо ба шумо доставка мекунам. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ оиди велико, дар рақамҳошон занг занед ки нависед, ҳамаша фаҳмода мекунам. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар территорияи Душанбе дӯстони азиз, аз Нагорни мегӯяд 9 километр мегӯяд дуртар, тарафи қиблаӣ, деҳаи Курупой дӯстони азиз.
обшун шаҳри Душанбе тарафи Нагорни тарафи 9 километр болотар. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки на ремонтушам набуда бо хай камтар дига бо тозагӣ сусуш мондагӣ. 6 сотиқ замин 4 дар хона бо коридор ошхона шуда дӯстони азиз. Нархи хона 320,000 сомонӣ ҳастае, боз муомила дорад. Опсион мега дорад дӯстони азиз. Документош мега ҳастае. Падвали 3.5 ба 12 чана дорад дӯстони азиз. Нарша нархи қимат нест. خب این رقم‌های مگافون حسابشون از این رقم‌ها هم کار میکنم هم در رقم‌هاشون واتساپ هم دارم. نرخی خونه را میگه 320 میگه میگیم با ارزش و معامله میکنیم. یکم سوال تومشون برام زنگ زدیم. آدمایی که خونه‌های فروشی، کوارتیر، زمین، ماشین چیزی که برای فروشتن خود رقم کردم در رقم‌های بلوک است واتساپ 20 در یکم رقم فروشدا میگذاریم. میگذاریم از چهارم خونه فروشی. خونه فروشی نازی حولیگی است دوستان، قرار دارد در شهر ترسون زوده ریگار. در دوستان عزیز دوستی دو درکار گفتگی است. سوشال خیلی معلومات شهر ترسون زوده ریگار کامونا جماعتی سرکور. دوستان عزیز دوستی دو سرکور. 2 سوتیق زمین محصول دارد که یک خانه قطعی آشخانه و بانیا و کوخونی ستون دارد. حالیش مایده اینه که مثلا 2 سوتیق زمین است آشخانه بانیا کوخونی خانه ها خیر ریمون دارد. نرخ خانه 270,000 سومونی است. باز معامله و سودا داشته. حالیش مایده دوستان عزیز جوشجویی نقض میگه با خیختون ماشام انیخ کرده میگیریم. رقم‌های دستی و رقم‌های واتساپ شما داشته یگون سوال توموشه یگون معلومات ایلواگی مرا زنگ زدیم. یک چیزا نگفتنم آدمایی که در این نواری ما اگر شما خونه معقولی نیافتید که نرخ نوشه که جوشه در کامنتر نوشته که از کجا با شما در کار است ما در ویدیو آینده گفتگوتون پیشکش می‌کنیم. اگر نیافتید با ویدیو آینده را مقصد که انتظار می‌شیم. دوستان عزیز در این نواری ما در افکتون پادلش کنیم. میگذاریم با پنجم خونه فروشی. خونه فروشی نازی حولیگی است قرار دارد در نویه شهری نو دوستان عزیز ایروهی ریگار میگد 1300 متر میگد اصول. دوستان عزیز 5 سوتیق زمین محصول دارد که 5 خانه کردگی است که خانه ها با گشت پخته کردی و پروژه های نوکرگیدش محکم. کاریدور آشخانه و بانیا درستون دارد دوستان عزیز. مقصد که 4 خانه میگد شکاتور میگد شودگی دوستان عزیز بیرونش خیلی بینا موندگی است. خیلی قم پوم سنگ پنگ دارد دوستان عزیز. با خیختون ماش انی خدا میگیریم. آب سوتش میگه هسته. ایرای کلام میگد 1300 متر دوستان عزیز. ایرای کلام. ایروهی ریگار 1300 متر. نرخی خونه را میگه 260 تا میگیم با ارزون معامله میکنیم. این خونه دوستان عزیز خیلی با معلومات انی خدا میگیره رقمشون موندگی. دیگه معلومات پورا از رقم‌های پایان میگذاریم با ششم خونه فروشی. خونه فروشی نازی حولیگی است قرار دارد در شهر حصار بالای کانال پشت ماشین بزرگ دوستان عزیز. شهر حصار بالای کانال پشت ماشین بزرگ. دوستان عزیز 5 سوتیق زمین محصول دارد که 6 خانه کردگی است که خانه های خیلی پیشینه نیکی مقصد که برای زندگی میشوند. حجت خانه، آشخانه، بانیا، کوخنی حوالیش کشوده دوستان عزیز و نرخ خانه 395,000 سومونی است. باز معامله و سودا داشته. اویدی خونه دوستان عزیز شما اگر معلومات بیشتر خونه سوال و ایلواگی داشته باشید برای انیخته کردن در رقم‌های پایان زنگ زنید. و بازم میگیم نمره ما در بالا موندگی است 885 1220 واتساپ ایمو تلگرام دارد. مقصد ماشینی فروش دارین، خانه فروش دارین، کوارتیر فروشی، یگون تکنیکون کمپانی، یگون جای کار، یگون مغازه چیزی که برای فروشی برای اقامت کردن مشتتونه در رقم‌های ما مراجعت کنید. خواهش که لایک های بپول از نوار ما تو آخرش تماشا کنید. میگذاریم با هفتم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان سروچنه قرار دارد در شهر وحدت پشت هیکل مادر دوستان عزیز نزدیکی بینو میگد مسجد مکتب باغچه کودکانه هست. دوستان عزیز دو خانگی کوارتیر است که در سه ماشینه قرار دارد 45 کوادرات متر. باب سوی تامین از حجت خانه، آشخانه، بانیا، کوخلی، ترمیز، ریموتوی زمانه دوستان عزیز. نرخ خانه 410,000 سومون است. باز معامله میشود. جای بهترین در میگد قرار دارد نزد بینو در میگد مسجد مکتب و باغچه کودکانه هست. شهر وحدت پشت هیکل مادر. نرخ خونه خیلی گفتم 410,000 سومون معامله دارد. دومین نوع دوستان عزیز با اگر اویدی کوارتیر یگون معلومات خواهید یگون سوال و ایلواگی برای انیختنتون در رقم‌های پایان است این مرا زنگ زنید. خواهش که لایک را زنید نواری اون رو تو آخرش تماشا کنید. میگذاریم با هشتم خونه فروشی. خونه فروشی نازی حولیگی است دوستان قرار دارد در نویه فیض‌آباد در
қалаи дашти боло гуфтагиастаи соҳибшон 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дӯстони азиз мақсад ки ҷои проектошу временкор дӯстони азиз уже тайёр астаем боз як хоначаи дигарам дӯстони азиз 3 ба 2 дорад дӯстони азиз дар инҷа маълумае документош мега ҳамаш мега ҳаста қарор мега лоиҳа сертификат дӯстони азиз ҳамашта ҳаста бухай ин дига маълумоти дӯстони азиз худтон гиред нархаш ҳамагӣ 50 000 сомон ноҳияи Файзобод қалаи дашти боло 50 000 сомон ман мехоҳам мондиам бо хақиқатон муомила мекунед рақамошон мондагӣ астае дӯстон азиз хай маълумотои хона ҳамин қадар буд ҳамин замин ҳамин ҳавлӣ дига маълумотро худтон гиред мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ астае дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода Регар дар якум микрорайон дӯстони азиз 29 дом якум этаж якхонага квартира астае ки дар якум ошина қарор дорад 54 квадрати метр якхонагаи 54 квадрат дар якум ошина бо обсвои таъмират ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ва нархи квартира 270 000 сомонӣ астае боз муомила дорад нархи нави квартирае ки мо эълон намудисем 270 та боз савдо доштае оиди квартира бо ягон маълумот хӯн ягон саволои иловагӣ рақамош умодаги астед на марҳамат када занг занед маълумоти пурраша гиред хоҳиш ки лайк азед навора то охири худаш тамошо кунед мегзарем ба даҳум ҳавлии фурӯшӣ астае дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар ҷамоати Шарора деҳаи Уртабӯз дӯстони азиз 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки фундаментош ва проектош уже кашидагӣ кандагӣ астае нархаш ҳамагӣ 60 000 сомон астае бо қатиқчон хай муомила мекунем шаҳри Ҳисор ҷамоати Шарора деҳаи Уртабӯз нархаш 60 бо савдо доштае рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ астае ростига маълумотош хеле кам астае шахсоне ки мехарин ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидам дар ҳамин рақамҳо занг занед лайк азед навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ астае дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар 14 микрорайон дӯстони азиз рӯпарӯи кохи лоҳутӣ духонага квартира астае ки дар 7 ошина қарор дорад 43 квадрати метр ремонт дорад лифт дорад бо обсвои таъминат ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис хоб фармони изинаи кардан мегӯяд ҳастаи ҳамсоё ҳаст нархи квартира 370 000 сомонӣ астае бо муомила ва савдо доштае шаҳри Бухтар дар 14 микрорайон рӯпарӯи кохи лоҳутӣ тараф вокзал тараф бозори фаровон наздик дӯстони азиз агар шумо да бо ягон саволош нофаҳмо боша ягон маълумотош нофаҳмо боша дар рақамҳои поёмдашон занг занед дар комментаре нависед ки аз куҷо ба шумо хона замин квартира чизе ки лозим бошад мо дар видеои оянда гуфтагитона пешкаш мекунем фақат шумо дастгирӣ кунед лайкора занед мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ астае дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар 8 микрорайон дӯстони азиз аз роҳи калон мегӯяд 150 метр мегӯяд дарун хоб духонага квартира астае дар 6 ошина қарор дорад 46 квадрати метр дӯстони азиз ҳама чиз мегӯяд мақсади тайёра чизи чораша мегӯяд ҳаста медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ техпаспорт ҳама чӣ дорад алиш намешава мегӯяд то қас суми холӣ техпаспорт доштае нами доми навбудай бо хайхтон мақсад аниқ мекунед нашуд одамо зиндагӣ доран надоран чӣ хелае нархи квартира 260 000 сомонӣ астае боз муомила дошта ки дар баландия бахтимон белифт агар хато накунам духонага дар 6 ошина 46 квадрати метр 260 бо қатиқчон гап мезанем ин аст рақамҳо мегафони соҳибшон мондагӣ астае ягон савол tomosha ягон маълумоти иловагӣ марҳамат набо занг занед мегзарем ба 13 квартираи фурӯшӣ астае дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ доми Султони Кабир дӯстон азиз якхонага квартира астае ки дар 3 ошина қарор дорад 25 квадрати метр якхонага 25 квадрати метр дар 3 ошина ремонтош замонавӣ ошхона баня кухни термис ремонтош замонавӣ фақат медорӣ зиндагӣ мекунӣ ҷош ҷои навс нархи квартира мегӯяд 331 000 сомон астае боз муомила ва савдо дорад нархи ҳамин квартира 331 000 сомон боз савдо муомила доштае рақамҳо мегафони соҳибшон астае мақсад мондагӣ астае ахираш 00 ягон савол tomosha ягон маълумоти иловагӣ марҳамат занг занем ва одамое ки ҳамхали квартираи фурӯшӣ хона замин мошин чизе ки барои фурӯхтан барои рекама кардан дорем дар рақамҳои болобуда ватсап аста рӯйтем ва рекама фурӯшда мегузорем мегзарем ба 14 хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар ҷамоати деҳоти ҷуҷу гуфтагӣ астае соҳибшон дӯстони азиз 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 7 хона астае ки хонаҳо баъзеш тайёр баъзешон тайёр астае ай средняй нархаш
299 ҳаст осмон мондиан бо мақсад ки муомила дорад. Офсет оҷатхона, ошхона, баня, кухни бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. خب رقم تسل شما دگه شخصانی که میخریم میتونید که معلومات پورا و انیشه از همین رقمو گیریم. آدمایی که خانه های فروشدار کوارتیر زمین ماشین در رقم های بالابدای 20 دقیقه رکلام میکنیم. و شخصانی که خانه میکنین در کامنت نویسین و در ویدیو اند گفتگو شما رو پیشکش میکنیم. خواهش که لایک و را زنید. این بود اولین زایمو تو ویدیو